ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз. Дар навори имрӯза барои шумоён ду гурӯҳ гӯсфандои фурӯшӣ пешниҳод кардосем. Ҳама касе як-якта лайк монтон, обязательно канал ба подписация кунтон. И видеороликҳои мо то охираша тамошо кунтон. Дар бораи гӯсфандо маълумоти пурратара гиритон. Баъдан занг зада харидор намоятон мешавад. Дар сари видео дидагӣ боштон агар ҳамин дуюм партия камака видеошиша мондем дӯстон азиз. Дар давоми видео ҳамин видео мешавад дӯстон азиз. Фақат видеоролика обязательно то охираша тамошо кунтон. Дар бораи гӯсфандо маълумоти пурратара гиритон. Баъдан занг зада харидор намоятон мешавад дӯстон азиз. Адресо Хуҷанд, ноҳияи Бобоҷон Гафуров дӯстон азиз. Касоне ки аз территорияи Хуҷанд ҳастанд, рафта дида харидор намоятон мешавад дӯстон азиз. Мен саҳар ба парафтосим ки шутобе ки гифтаги ҳамон дидаги одам рафта бенафта ҳамин ба барвақттар мондосем видеоро дӯстон азиз. Мана тамошо кунтон, агар маъқул шавад, агар харидор намоятон дӯстон азиз. Якум партия дӯстон азиз 21 сар мешавад, дуюм партия 20 сар мешавад. Дуюм партия солу қош омад дӯстон азиз. Якум партиянго ҳамаш қошхорбара мебошад. Общее количество 21 сар. Лайка зер кунтон, подписация карда монтон дӯстон азиз. Канал ба фаромӯш нашавад подписация. Якум партиянго дӯстон азиз гӯсфандо ҳамаш элита гӯсфандо дӯстон азиз. Ҳам хисори ҳай машчински парода ки аралаш дӯстон азиз. Мана касоне ки харидор ҳастанд дӯстон азиз марҳамат. Ҳамаш думбадори калон барачаҳо дӯстон азиз. Инҷанда аслони гибрид кардагӣ барачаҳо дӯстон азиз. Мана касоне ки ҳамин бароя мешиносад дидага ҳастанд дӯстон азиз. Ҳамин хел барои элита дидага ҳастанд. Мана баррашинос ҳастанд. Имина барои шумо пешниҳод кардостем. Нархошонам дастрас пешниҳод мекунем дӯстон азиз. Нисбат ба бозор дӯстон азиз мо арзонтар карда мемонем. Мана шутобу гифтига одам барака ёбад дӯстон азиз. Марҳамат. 21 сар бара дӯстон азиз. Синни солҳошон аз 3 моҳа сар кардагӣ то калонаш ба фикрам 5 моҳа шудагӣ. Аввал майда набошад агар. Хуллас калон инҷанда средни пашти ҳамин 3 моҳа 4 моҳа то 5 моҳа барачаҳо дӯстон азиз. Хурдан саломатиш ҳама тарафаш беҳтарин. Ягон хел камбудишон нест. Ман стойкоша бентон ман ҳама тарафа раравонда ҳама тарафаш навор гифтим. Шутобе ки вай нашава гуфта. Майдаш будааст, ин будааст, ҳамаш як хел дӯстон азиз. Мана бентон. Ино фақат оптум савдо мемонем дӯстон азиз. Як дона, ду дона, се дона савдо намешавад дӯстон азиз. Акун як дона, ду дона мегифтагӣ боштагар хай телефон кунед. Мумкин мефурӯшад, мумкин намефурӯшад. Ваяша ман намедонам. Ман фақат нархи оптумаша гап мезанам барои шумо дӯстон азиз. Мумкин 10 та гиртоб мумкин мефурӯшад дӯстон азиз. Лекин якта дута ба фикрам савдо намешавад. Бо намедонам дӯстон азиз. Оптум савдо мемонем. Мана касоне ки харидор ҳастанд марҳамат дӯстон азиз. подписчикон азиз, масъалаи нарху навошон оптум савдо ва яъни 21 сар барраи қошхор барраи харидор боштон агар 21 сар барра бо нархи оптум фурӯхта мешавад. Нарху навошон 2180 сомонӣ боз каматон муомилат дорад. Инчунин масъалаи дастафкаш территорияи Хуҷанд ройгон аст дӯстон азиз. Агар ин гуфтаги нархомо харитон фақат территорияи Душанбеам ба фикрам дастафка мекунад. Далчи Душанбе ба фикрам вай мешавад. Чӣ гӯем шумо? Болои дастафкаш бо пулаш хуш мешавад дӯстон азиз. Чунки раҳкироям арзон не дӯстон азиз. Медонитон раҳкироям қиммата хуллас калом. То Душанбе ба фикрам ҳамин гуфтаги нархомо дастафка мекунад. аз Душанбе дуртарова дӯстон азиз ба фикрам аз гуфтаги нархомо зиёд ё камтар карда масъалаи дастафкаша соҳиби мол мебинад. Инак ин буд партияи якум дӯстон азиз. Мана партияи якум харидор боштон агар занг занетон гӯсфандчиҳои харидор намоятон дӯстон азиз. ҳозир далчи тамошо кардан гиртон даже дуюм партия мебурад. Дуюм партия маъқул боштага дуюм партия харидор намоятон. Нархошонам дуюм партия вообще супер мондагимо. успед кунтон харидор намоятон. подписчикон азиз, мана дуюм партияам биромад. Мана дуюм партияам бентон агар ҳамаш ба пулатон расад. Агар мин 41 сар бара пулатон расад агар 41 сар бараи ҳамаша харидор намоятон дӯстон азиз. дар ин ҷо бошад 15 та қошхор бара дорад, 5 та дигар солуқ бара дорад дӯстон азиз. ҳамаш зарди элита барао дӯстон азиз. касоне ки харидор ҳастанд марҳамат. нархошонам даст расад дӯстон азиз. ҳамин хел барачо арзон кофтага одамога
поделиси ҳам кардам онтон што бохабар шаванд дӯстон азиз ҳамин хел барачаҳои элитаи харидор намояд. ин оя синни солошон инҷанда ҳамин хел як хел пашти якта дута 3 моҳаша мондагиш ҳамаш 3 моҳа 4 моҳа дӯстон азиз барраҳо дӯстон азиз хурдан саломатшон зур ягон хел камбудишон нест. ин мина барраҳои зард кофта гаштаги одамова видеолика обязательно поделисем карамонтон дӯстон азиз. мана барраҳои зард мепоям ако барраҳои зард зотошон зур гуфтаги одамова марҳамат дӯстон азиз нархошонам даст раст карда мемонем. мана шутоби гифтаги одам баракаёвад дӯстон азиз. инак масъалаи нарху навошон дӯстон азиз ина оптум савдо мешавад. як дона ду дона савдо намешавад. касоне ки оптум харидор бошагар дӯстон азиз масъалаи дастафкашам иноям ҳаман территорияи хуҷанд ройгон аст. агар тарафҳои душанбе бошад агар шумо ҳамин нархпа ба фикрам дастафка мекунад. душанбе дуртарова ба фикрам дӯстон азиз болошпа қош мешавад иноям дастафкаш агар дуртар аз душанбе бошад агар мана оптум савдо мемонем. касоне ки оптум харидор бошагар марҳамат дӯстон азиз нархҳои оптумаш мана меноям 2050 сомонӣ 15 та хушхор ва 5 та дигар модда бароша дӯстон азиз нархи оптумаш 2050 сомонӣ боз камтун муомилат дорад. инчунин масъалаи дастафкаш бе ягон мушкили дӯстон азиз хай занг занетон гӯсфанддора харидор намоятон. зинду сарбаланд боштон дӯстон азиз. аз канали мо дур нашаватон ҳамин хели барачаҳо арзон ва элита фақат дар канали мо ёфта метавонтон бо нархҳои дастрас дӯстон азиз. нисбат ба дигар одамо дӯстон азиз мо арзон карда моносим. мана уштоби гифтаги одам баракаёвад дӯстон азиз. ҳаматон барои тамошо кардитон раҳмат. лайка фаромӯш накунтон. обязательно видеоролика поделисем кардамонтон дӯстон азиз. шутоби ёру дӯстотон бохабар шаванд ҳамин хел барачаҳои элита харидор намояд.